ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикони муҳтарам ва дӯстдорони сомонаи канали Авто ТВ. имрӯз 27 октябри соли 2024 навор кардам баҳри шумо. навори имрӯзамон беҳад навори қызиқ мегзарад. дӯстони азиз, хонаҳо гирифтагем аз 90 000 сомонӣ сар мешавад то 9 миллион рубл ҳастай. навори хубе бардоро. хонаҳо гирифтагем аз Данғара ҳаст, аз Федератсияи Россиям ҳаст, ҳатто аз шаҳри Душанбе, аз Зафаробод, Зарафшон, аз ноҳияи Рӯдакӣ, хулос аз ҳамин тарафҳо. дӯстони азиз, агар ки шумо бихоҳед ма хона, мошин ё ки замини шуморо реклама гузорӣ кунам дар ҳамин канали худам, кале наёфтеста боша, агар ҳатман ба ман муроҷиат кунед бародари азиз, дар навори оянда эълонаш мекунам. бародарое ки дар Восеъ айни ҳол қарор доранд, дар ноҳияи Восеъ ҳами акамон дар ҳақиқат заминхар ҳастай. аз 2 сотиқ то 6 сотиқ 3-4 фарқ надорад, то ҳами 6тара агар ки замини холӣ дошта бошен, марҳамат ҳами акамонда ҳатман занг бизанен. рақамаш дар рӯи навор мондагиай 984 21 93 93. ҳами рақамашда WhatsApp дорад. занг бизанен, заминотона савдо кунем бардорам. эълони якуми имрӯзамонро мегзарем дӯстон. эълони якумо хонаи фурӯшӣ дар Конибодом. дукомнатага дар 3-м этаж, яъне ки ицекалняй 38 метри квадратӣ, нархаш 170 та. хонаро хитон дидестен, шарт шароитша замановӣ кардаги бардоро 170 таш мега. рақама якамо 943 73 43. WhatsApp дора. хона дар рӯбарӯи Пличина, Пажара, кӯчаи Ленин, болои ошхонаи Акобир, бо тамоми шароит. камтар боз муомила дорад, мега акамон. хона дар 3-м этаж, дом худаш 3 этажа. об светш ҳамавақт, яъне ки постоянӣ. хона вообще евроремонт кардаги люкс. намарҳамат касе ки аз Конибодом хонахар ҳастен, 170 та да дукомнатага. ба эълони диимон мегзарем инак. эълони диимон фермаи фурӯшӣ, чӣ хеле ки пештара гуфтам, дар Федератсияи Россия, Новосибирский область. заминаш шахсия бардоро. амтоҷикои хидмон 55 километр то центри шаҳр, яъне нархаш 9 миллион рубл мега. боз муомила 165 гектар замин дора. об светш полни, яъне ки постоянияй, проблема нест. рақамҳои акаон ба +7 913 755 39 99 WhatsApp аст. бо тамоми шарти шароиташ алиш ба хона дар Душанбе или Ҳисор. нашоти нархаш маслиҳат мекунем, бо болои мега сум бутан, яъне гап мезанем. хулас ина марҳамат бародаро, агар ки зуртон бираса 9 миллион рубл даст, суми майдачӯда нест. 9 миллион рубл 55 километр то центри шаҳр. ба эълони сеюми имрӯзамон мегзарем дӯстон. хонаҳои арзон ҳоли дар пеша бардоро. хонаҳои хуб дар пешан, тамошо кунед ба азур. хонаи фурӯшӣ дар Данғара, 3 комнатага 6 сотиқ. нархаш 160 000 сомонӣ. рақамҳои акамо 989 80 66 66. хонаи фурӯшӣ воқеъ дар ноҳияи Данғара, ҷамоати деҳотӣ Исмат Шариф, шоҳбори кӯҳна мега. хона аз 3 сотиқ иборат аст, аз 6 сотиқ 3 комнатага. масъалаи об светш мега проблема нест. заминиш обдор, корам. хона шароитиш 100% нест, яъне бардоро, ака чӣ хеле ки бадрои зиндаӣ кунӣ, ай так не. бо камтум ремонт дора бардоро, ба ҳар ҳол хай зиндаӣ карда мешавад, зиндагӣ хоксорона. ина марҳамат, агар маъқултон боша, занг бизанед. ба эълони 4-ми имрӯзамон мегзарем. эълони 4-мон хонаи фурӯшӣ дар Москва, Самоленский област мега бародаро. Самоленский област дар шаҳри Москва. 3 комнатага 40 сотиқ замин дорад. нархша майда нест. 600 000 сомонӣ. боз муомила. рақамҳои акамо 931
268 79 03. ватсап дорад рақамҳои поёништа боша, агар ҳам ватсап ҳам русии дастиш, охириш 3190. хона бо кухни, баня ҳамаш 100% қоидавӣ, яъне ки шарт-шароитш барои зиндагӣ кардан муҳайё. фурӯхта мешавад бардоро. барои гов мол кардан ҳам созай. заминиш сабзавот дора, яъне ки барои чорводорӣ, чорвои калони шохдор ёки хурди шохдор. 40 сотиқаи 600 000 сомонӣ боз муомила. 3 комнатага, комнатаоша чӣ хел ки хитон дидестем бардоро, диден ба чашми сар. намарҳамат касе ки агар дар Россия хонахар бошад, 3 комнатага 40 сотиқ бардоро. занг бизанем, муомила кунед. ба эълони панҷумон мегзарем. эълони панҷумон вагони фурӯшӣ ки ба мо равон кардан бародаро суратша акамон дар шаҳри Левакан. ин вагона лаббои ҷобуфарат бо мебариш бардар. дар шаҳри Левакан қарор дорад. вагон дарози 6.3 бародаро, 6x3, яъне нархаш 15 000 сомонӣ боз муомила дорад. рақамҳои акамон 902 51 42 42. ида ватсап аст, ҳамдастӣ, занг бизан када, рақами охираш 0496. саводо мешава, ремонтиш миёна. варианти алишиша мегам мебина акамон, яъне бо ягон Nexi ёки Opel Vectra ҳам мақсад метавонем ки алиш кунем. бародаро, и барои бизнес беҳад хуба, яъне ки худок мекунӣ ёки ягон кори дига. ина марҳамат ҷалантона бинед. шашм эълонмон дӯстон. эълони шашмон хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Варзоб, деҳаи Чорбоғ мега акамон. деэтажа бардоро. хона ремонташ открита, мегум ки 100% нест. шарт-шароитш барои зиндагӣ кардан ки мешавад дӯстон. 6 комнатага 6 хона, 2.5 сотиқ замин дорад. 2 тайга калидор, нархаш 390 000 сомонӣ. рақамҳои акамон 988 49 07 25. и телефони дастишай. а ватсапш боша 971 24 44 43. назди мағозаи Наҷибулло мебошад хона. аз роҳи калон то хонаро 100 метр дур. об, свет, канализатсия ҳаст, худсоз дорад. дар наздикии хона мактаб, литсей, 2 та садик ва 3 та магазинҳои калон қарор дорад. хона дорои 6 ҳуҷра, 2 таш мега шкатуркадагай, мондагиш не. ҳолати хона ҳамин, состоянияш ҳамин хел чӣ хеле ки худтон дидестен, ба ғашти пухта кардагай. ин хона агар бигирӣ ва ремонтша тамом кунӣ, ай ин хонаода дига хонаи гарм намеёй бардар. ина масъалаи обус ҳеҷ проблема нест. мактаб, мағоза ҳамаш дар наздикиш даст бардорон. аз роҳи калон то хона 100 метрак дур. 390 000 сомонӣ боз муомилаш аз нови канали ман бардорон. ина марҳамат ҷалантона бибинед. документу 100%. ҳафтум эълон монда мегзарем. эълони ҳафтумон хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ дӯстони азиз. 2 комнатага чӣ хел ки дидестен, дар аввали навор мақсад рекламаш кардем ки хону аз 90 гирифтагем. ина дар ҳақиқат даст 90 000 сомонӣ. рақамҳои акамон 94 01 01 17. ватсап дорад. хулас хона дар Ленский район, аз марказ то райони хонара 4 километр. қишлоқи Шурбулоқ меган бародаро. 2 хонага, 1 коридор, 1 баня, 6 сотиқ замин бародаро. хона срочни фурӯшай бо муомилаи хуб ҳам дорад мегам. бародар, айни ҳол дар ихели ҷо ҳами замини холӣ нархаш ҳами қай. хитон қай медонем усунша. ба эълони ҳаштумон мегзарем дӯстон. эълони ҳаштумон хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе ва пеши хона хонаи зора. ай дарозаш намхем медрои бародар. ана и ҳавлишай дӯстон. дар шаҳри Душанбе 4 комнатага 6 сотиқ. дар 9 километр. нархаш 510 000 сомонӣ мега акамон. рақамаш 981 88 66 00.
хона дар 9 километр боло шаҳр аз роҳи калон 2 километр. масоҳати умумии то хонара 110 масоҳати умумии хона яъне 110 метр квадратӣ буда аз 4 ҳуҷраи алоҳида иборат аст бардор. долони калон, кухни, ҳама шарт шароиш хулоси гап барои зиндаги кардан муҳайё бардоро. ина марҳамат хонаҳо вообще люкс евроремонкаги 4 тараф маҳкам. эълони наҳамон намегзарем инак. эълони наҳамон хонаи фурӯшӣ боз дар шаҳри Душанбе. дар комментария бисёр нависенда мардоро рости гап дигар хонаро аз Душанбе мақсад пешкаш шумо карда судаем. айни ҳол хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дукомнатага 3 сутиқ. нархша акаон 348,000 сомонӣ мегӯяд 10,000 кам 350 та. рақамо 004 33 25 81. ҳамин рақамо дар WhatsApp дора акамон. дар WhatsAppш бинависон ёки занг бизанем ба худаш. хона дар пушти бозори Балх, маҳаллаи Конститутсияда. маҳаллаи Конститутсия меган 3 сутиқ. аз роҳи калон то хонара 700 метр дур. ду хона, вана, ошхона ҳамаш хулоси гап канализатсия ҳатто дорад. марҳамат ҷелан тамоша занг бизанем. эълони даҳумон намегзарем инак. эълони даҳумон хонаи фурӯшии боз дар шаҳри Душанбе дӯстон. 4 комнатага, 1 комнатага, 2 комнатага нестай бардоро. 4 комнатага боз 6 сутиқ. нархаш 240,000 сомонӣ боз муомила дорад. рақама акаун 903 99 22 99 дӯстон. WhatsApp дора, ҳатман занг бизанем, муомила кунем дӯстон. боз аз оми канали ман яъне дар ноҳияи Рӯдакӣ, шаҳри Душанбе дар ноҳияи Рӯдакӣ хонаи фурӯшӣ боз муомилаи хуб. документош 100%, шарт шароиш барои зиндаги кардан муҳайё. ина марҳамат дӯстон, касе ки аз Душанбе хонахар ҳаст, сароғ карден дар комментариё ҳам ҳатто нависонден, барои шумо хонаи арзон мондем. 4 комнатага 6 сутиқ. занг занем, муомила кунем. хулос ба эълони 11 имрӯза мегзарем. эълони 11 хонаи фурӯшӣ боз дар шаҳри Душанбе. иш тарафи Зарафшондай. иш 2 комнатага 5 сутиқ замин. 2 комнатага 5 сутиқ. нархша 185,000 сомонӣ мегӯяд дӯстон. боз муомила дора бар замин хаш. рақамо 888 22 24 80. WhatsApp дорад. марҳамат занг шунай идани. шарт шароиш барои зиндаги кардан муҳайёи бардоро. хона ака чи хеле ки бигем 100%, агар бигем хеле нева зиндагии хок солона карда мешавад. яъне касе ки бига ки ман аз Душанбе хонахар ҳастам, ина марҳамат баҳри шумо аз тарафҳои Зарафшон. масъалаи оби свеч умуман проблема нестай дӯстон. наздикишта мағозам ҳаст. ба эълони 12 мегзарем инак. эълони 12 хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд. иш 1 комнатагаи дӯстон. дар 10 этаж 45 метри квадратӣ дар 34 микрорайон. нархша акамон 190 та мега боз муомила карда мешавад. рақама акамон 926 80 37 00 дӯстон. ҳамин рақамо дар WhatsApp дорад. хона шарт шароиша мақсад бисёри бад таъриф карданам шарт нестай. чи хеле ки хитон дидестем ба чашми сар. хона дар терм эксперимент ҳама заге масъалаи обу сетиш, оби гарм, оби хина хулас проблема нест дӯстон. документошам ҳаст. масъалаи обу сетиш проблема нест. ҳуҷҷат то 100%. фақат занг бизана мега харидори аниқ. 190 та да 1 комнатага дар 10 этаж 45 метр квадратӣ 34 микрорайон. 13 эълон намегзарем. эълони 13 хонаи фурӯшӣ боз дар Зарафшон. иш 2 комнатага неки цекални этажай дӯстон. нархша 215 та мега акамон моз муомила карда мешавад. яъне рақамо 888 22 24 80. ина марҳамат боз аз шаҳри Душанбе мондем. бисёртар мон гуфтем баҳри шумо аз шаҳри Душанбе бисёртар мондем. 2 комнатага 46 метри квадратӣ об свет документ дора. секални этаж подвални хона янекаге
کسی ژلنی داره، مقصد کسی که زورش میرسه مرحمت زنگ بزنین دوستان، معامله کنین با ایشالا که ارزان میکنه. اعلانی 13 مان که این اعلانی آخرین میشه بردار، آخرین اعلان باز خانه در شهر دوشنبه، یک کمناتگه در 3 اتاج 33 متر کوادراتی 245,000 سامانی باز معامله. خانه رختون برادرها دیده سین سسته این خلاصش بد نیست. خیلی تماشا کنین، نه مرحمت نه را از نه همونین تماشا کنین خانه را ببینین. 245 تا یک کمناتگه 3 متر 33 متر کوادراتی. رقم اکاون 987 40 3024 واتساپ داره دوستان. خانه فروشی با همه چیز و چورش داده می شود. قرار داره در 3 اتاج 3 آشیانه پایانی کاروان محله گراوزاود پیشی بزرچه پالیکلینیک مسجد همش هست. یعنی مرشد کم میره. خلاص بر در شهر ای برداره این خانه 245,000 سامانی بسیاری بعد ارزان نمیشه میگه کمان. اینا مرحمت یک کمناتگه 3 اتاج گفتیم مردم. مسئله اوبسش вообще خیلی پرابلم نیست. مغازه پوزه همش هست این طرف بوده. دوستان عزیز در همینجا به آخر نوارم میگذرم. اگر یگان خطایی کرده باشیم از شما عذر. دوستان اگر شما بخواین ما خانه یا کی ماشین یا کی زمین شما را در اعلان مونم در نوارهای آینده خانه تا فروخته نتونسته باشه، اگر مرحمت رقم ما را مراجعت کنین واتساپ ما در نوار آینده ان شاء الله میگیرم خانه ماشین یا کی زمین شما را در اعلان میگذارم. با شما تشکر میگم که تو همین دم با ما در یعنی نوار ما را تماشا کرده. از شما میندور هستم. تا نوارهای آینده دوستان خدا یار مددگارتون باشه. پناهتون به خدا.